қаҳрамон мусобоев дар пайи фоҷиаи 14 соли пеш ҳеҷ тасаввур намекард ки рӯзе зиндагиаш хушу муваффақ мешавад ва ӯро аз баландтарин минбарҳо ситоиш мекунанд. ӯ 27 сола буд ки дар муҳоҷирати корӣ дар Русия дар пайи зиндагии бебандубор дар сардиҳои шадид ду пояшро сармо зад ва ҳукми табибон сахту сангин буд. поҳо бояд бурида шаванд. амалиётро табибон дар Тоҷикистон анҷом доданд ва баъди ин зиндагии ин ҷавони тоҷик комилан ранги дигар гирифт. вале ҳоло аз баландии 41 солагӣ гоҳо қаҳрамон мусобоев ба ин андеша меравад ки ҳамин фоҷиа барояш оғози зиндагиву интизороти наве шуд. қаҳрамон мусобоев охири моҳи апрел аз мусобиқоти навбатии дастхобонӣ баргашт. дар рақобати миёни варзишгарони камтавон ва маъюб ки аз 16 то 22 апрел дар шаҳри Шучински Қазоқистон барпо шуд, Мусобоев бо дасти чапаш нишони тилло ва дасти росташ нишони нуқраи мусобиқаро соҳиб гашт. вале то расидан ба қуллаҳои баланди варзишӣ марҳалаи сангину пурмашаққатеро пушти сар кард. баъди ҷарроҳии сарнавиштсози буридани пойҳояш дар соли 2004 ва то пухтани фикри машғул шудан бо варзиш, яъсу ноумедиҳо ва уфтухезҳои зиёдеро паси сар гузошт. қаҳрамон ба гуфтии дӯстонаш аз навҷавонӣ ба варзиш ва тамрини бадан шавқу ҳаваси зиёде дошт ва руди сирро дар як рӯз чанд бор шино карда мегузашт. аммо маъюбӣ зуд шифо наёфтани захмҳои пойҳояш чанд сол ӯро беморӣ якҷошин кард. қаҳрамон он солҳоро давраи аз ҳама пурмашаққати зиндагиаш меномад. мегӯяд ки маъюбии ногаҳонии писари ҷавон марги модарашро ҳам наздик кард ва ниҳоят ба андешае омад ки бояд яъсу ғамро канор гузорад ва як зиндагии одами комилро бисозад. рафтода хароб зиқ кун зиндагӣ ҳаёт мехикада сони манам як бачаҳое дида мусобиқҳое дида банам гуфтам банам иштирок мекунам. қаҳрамон мусобоев дар тӯли 3 соли гузашта нахуст дар мусобиқаҳои дастхобонӣ дар минтақаҳои Тоҷикистон ҷои аввалро ба даст оварда, сипас соли 2016 дар мусобиқаи Тошканд сазовори ҷои аввал гардид. дар мусобиқаи охири дастхобонии Қазоқистон ки дар шаҳри Шучинск доир шуд, Мусобоев ба ҳарифи қазоқаш аз он Шоҳи Мардонов ки 120 килограмм вазн дорад пирӯз омад. зимнан дар ин мусобиқа 19 варзишгари имконияташон маҳдуди тоҷик ширкат карданд ва дар маҷмӯъ байни варзишгарони 12 кишвар мисли Чину, Ҳинду, Ҷопону, Кореяи Ҷанубиву Муғулистон ҷои сеюмро ба даст оварданд. акмал қодиров, қаҳрамони чандин каратаи ҷаҳон оид ба дастхобонӣ ва соҳиби ҷоизаи сеюми паралимпиадаи Сочии Русия, аз Қазоқистон бо 2 нишони тилло баргашт. зимнан қаҳрамон Мусобоевро Қодиров тамрин медиҳад ва аз соли 2014 дарси маҳорати дастхобонӣ меомӯзад. зокир Комилов, сармураббии дастаи армреслинг ва раиси Федератсияи варзиши варзишгарони маҳдуд имконияти суғд мегӯяд: қаҳрамонҷон ин кас худшон варзишгари пештара дар собиқшӯрӣ бо шиноварӣ буданд, лекин ин вақт солим буданд. ин кас дайраи сира ҳар рӯз як бор мегузаштанд. муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ба шаҳри Русия тақдир ҳамин будааст. як ил мушкило дучор шуда пойҳои худро дар онҷо бой доданд, лекин навбаст ин кас рӯҳан солим омда мана боз ба Тоҷикистон боз кор фаъолият бурда боз кор мекунам. мана имрӯз ки парчам бо парафшон кардан. ин як мақсади дигари қаҳрамон ин аст ки худро дар шиноварӣ ҳам бисанҷад ва бо ин навъи варзиш ҷиддан машғул шавад, то ки дар мусобиқаҳои байнулмилалӣ ҳам иштирок кунад. қаҳрамон мегӯяд ҳар вақте мисли худаш маъюберо мебинад, ҳатман ӯро дилбардорӣ мекунад, то ки рӯҳафтода нашавад ва ба зиндагӣ бо чашми умед назар кунад.